Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, гове ки дар экран мебинед гови гӯсаладдори фурӯшӣ аст. Гови калони бузбаланд. Дӯстони азиз, соҳиби мол дар Россия будааст. Барои хоҳиш кард наворошро партофт. Дар канал мондаистем. Камбудие ки дар наворҳо ҳаст узр мепурсем. Дӯстони азиз, гов якм зоид мега дусолааш бокача саҳар бега 10 литр шир дора мега ва чӣ хел ки дидестем гови калони бузбалай. Хушрӯ тамошо кунед дӯстони азиз. ҷӯшиданашон дидагиай гов ай санҷиш гузаштагиай баъди зоидан 2 ҳафта санҷидагиай шириш аниқ шудагиай аҳлиш дига говҳои боварияй. Метавонед ба рақамҳои дар экран занг зада савдо кунед. Адрес шаҳри Турсунзода яъне Регар. Метавонед онҷо харидорӣ кунед. Дига информатсияро аз телефон мегиред. Дӯстони азиз, ҷӯшиданашонро нишон медагиай 10 литр шир саҳар бега якм зоид дусолааш бокача гови калони зотӣ аст. Марҳамат, аз номи канали Маъмур Азия занг бизанед. Арзон карда мешавад дӯстони азиз.